салом дӯстон, хабари баргаштани Стивен Джерард ба Премьер-лигаи Англия чанд рӯз аст ки дар расонаҳои ҷаҳонӣ давр мезанад. Ин маълумот аллакай ба ҳақиқат табдил ёфт. Гуфта мешавад ки роҳбарияти Астон Вилла дар интихоби сармураббии нав барои даста андешаи зиёд накарда, дарҳол номзадии Джерардро пазируфтанд. Чанд соат пеш расман дар ин бора эълон карданд. Мо имрӯз дар бораи ҳамин ва дигар хабарҳои муҳим гап мезанем. Футболи дастаӣ ба истироҳат меравад, вале рақобатҳои мунтахабҳо намегузоранд ки мо бе футбол дилгир шавем. Россия дар майдони худ Кипрро қабул мекунад. Испания кӯшиш менамояд ки дар гурӯҳаш ба мунтахаби Шветсия баробар шавад ва ба меҳмонӣ Юнон меравад. Ана Португалия ҳамроҳ бо Криштиану Роналдо бо Ирландия рақобат мекунад. Бо 1х метавонед тамошои рақобатҳоро бозам ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. Вале аз ҳама муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG0half. Ҳамаи маълумотҳо дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Стивен Джерард, собиқ бозингари Ливерпул, агар дар Мерсайдҳо легенда бошад, дар Глазго фаротар аз як нобиға шуд. Шиёри мухлисони дастаи Рейнҷерс то ҳол дар хотири бисёриҳо мондааст ки дар яке аз кӯчаҳои Глазго навишта шуда буд: агар дар Ливерпул Джерард легенда бошад, пас дар Глазго ӯ боло аз легенда аст. Ин шиёр ва навишта аз он дарак медиҳад ки мухлисони Рейнҷерс мутахассиси англисро чӣ гуна эҳтиром мекунанд. Баъд аз саёҳати на он қадар зиёд дар футболи Амрико, собиқ бозингари Ливерпул ба Британия баргашт. Ӯро ба вазифаи сармураббии дастаи Рейнҷерси Шотландия таъин намуданд. Собиқ капитани Ливерпул аз ӯҳдаи кор бо сарбаландӣ баромад. Қабл аз омадани ӯ Рейнҷерс чанд сол қаҳрамониро аз даст дод. Рақиби азалии дастаи номбурда Селтик масъалаи чемпионшавиро мисли ду ҷамъи ду ҳаллу фасл мекард. Джерард бошад як дастаеро ба майдони рақобатҳо овард ки ба хислати ӯ хеле монандӣ дорад. Дастае ки мағлуб шудан намехоҳад ва ҳатто шикастро фаромӯш кард. Дастае ки то охирин қатраи хун ва дами нафас мубориза мебарад. Чемпионати Шотландияро Джерард тасхир карда ба пуррагӣ таҳти тасарруфи худ даровард. Бе ягон мағлубият Рейнҷерс мавсимро дар Шотландия ба анҷом расонд. Чунин натиҷаро танҳо дастаҳои бузургтарин соҳиб шуданд. Аз ҷумла рақиби азалии Рейнҷерс, дастаи Селтик ба ин дастовард ду маротиба дар таърихаш расида буд. Ин рекордро ки аз он гузаштан ғайриимкон аст, Рейнҷерси Джерард такрор кард ва аммо фаромӯш кардан лозим нест ки чемпионати Шотландия ва АПЛ аз замин то осмон фарқ доранд. Агар дар Шотландия Стиви Ҷи дар як мавсим ду бор бо рақиби баробарвазн рақобат мекард, пас дар АПЛ чунин дастоҳо хело зиёданд. Дар Англия ӯ бо 8 дастаи во мехӯрад ки айни ҳол дақиқан аз Астон Вилла қавитаранд. Ман-Сити, Ливерпул, Челси, МЮ, Лестер, Вестхэм, Брайтон ва Арсенал. барои шикаст додани онҳо Джерард бояд тамоми қувва ва нерӯяшро сарф кунад. Метавон ба Джерард ҳам каф кӯбид. На ба хотири мавсими бебохти ӯ, балки ба хотири чунин интихоб. Джерард нафари доно ва закӣ аст ки якбора карьераи мураббигиашро аз дастаи топ оғоз накард. Аввалан дар Рейнҷерс, акнун зинаи навбатӣ дар корномааш Астон Вилла хоҳад шуд. Пас он шояд ягон дастаи дигар ва баъд Ливерпули ҳамеша дар қалбаш ҷо дошта. Астон Вилла барои Джерард бояд кӯпруки аз як зина ба зинаи дигар гузаштан шавад. Маълум аст ки на ҳама дар Англия муваффақ мешаванд. Ҳамзамон бо лигаи беҳтарин будан, АПЛ лигаи душвортарини оламам ҳаст. Тибқи хабарҳо, Астон Вилла 2-3 миллион фунт компенсатсия ба Джерард пардохт мекунад. Гуфта мешавад ки маоши Джерард дар байни мураббиёни таърихи Астон Вилла баландтарин хоҳад буд. Джерард дар Англия танҳо таҷрибаи кор бо ҷавонони то 19-солаи Ливерпул дорад. Месси ва Рамос дӯсти қарину наздик нашуданд. Дар ин бора нашрияҳои варзишии фаронсавӣ бо такя ба сарчашмаи наздик ба дастаи ПСЖ хабар медиҳанд. Гуфта мешавад Рамос бо қисми бештари футболбозони ПСЖ хеле зуд забон пайдо кард, аммо ӯ ва Месси равобити дӯстона надоранд. Сабаб дар гузаштаи онҳост. Рамос аз соли 2005 то соли 2021 ва Месси аз соли 2003 то 2021 шарафи дастаҳои Реал Мадрид ва Барселонаро ҳимоя мекарданд. Табиист ки пеш аз 10 соли рақобат ва душманиро якбора аз байн бурдан хеле душвор аст. Барои ин вақт лозим аст. Аз тарафи дигар Месси дар дастаи шаҳри Париж дӯстони дерина зиёд дорад. Аз ҷумла Неймар ки бо ҳамлагари аргентинӣ дар дастаи Барселона дӯсти наздик шуданд.
яке аз сабабҳои асосии трансфери Месси ба ПСЖ маҳз Неймар шуд. Гузашта аз ин дар Париж футболбозоне ҳастанд ки Месси бо онҳо аз ҳувони кӯдакӣ дар зинаҳои гуногуни тими миллии Аргентина бозӣ мекард. Инҳо пеш аз ҳама Ди Мария ва Леонардо Паредис мебошанд. Табиист ки аввалтар аз ҳама Месси бо ҳамватанон ва дӯстони деринаи худ муносибати наздик хоҳад дошту баъдан бо онҳое ки қаблан душманони ӯ ба ҳисоб мерафтанд. Ҳамчунин Месси бояд фаромӯш накунад ки пеш аз ҳама баъд аз омадани ӯ ба Париж маъз Рамос хонаи худро барояш пешниҳод кард. Хулоси гап, ин хабаре ки нашрияҳои Элки ва Марка расонаӣ карданд ба ҳақиқат кам шабоҳат доранд ва бозгӯи як ҳолати муқаррарист. яке аз хатмкунандагони академия Ла-Масия, нимҳимоятгари ҷавон Рики Пуш бо эҳтимоли зиёд дар фасли зимистонаи трансферӣ аз даста меравад. ӯ дар сафи каталониҳо мавқеи муайяни худро пайдо карда натавонист. Сармураббии қаблии Барса Роналд Куман ба ин футболбози ҷавон таваҷҷӯҳи кам равон мекард. Дар замони роҳбарии Куман Рики Пуш нафаре буд ки аз таваҷҷӯҳ афтода буд. ӯ танҳо аз ҳайати бозингарони захиравӣ ба майдон ворид мегардид. вақти ками бозии худи ӯро водор мекунад то ба дастҳои дигар таваҷҷӯҳ кунад. хабарҳо сармураббии нави Барса Хавиам ба футболбоз вақти зиёди бозӣ дода наметавонад. дар нақшаҳо ва фалсафаи бозии Хави барои Рики Пуш дар ҳамин шабу рӯз ҷо нест. ду дастаи испанӣ ба Рики Пуш кафолат медиҳанд ки ба ӯ вақти зиёди бозиро дода метавонанд. инҳо дастаҳои Бетис ва Хетафе мебошанд. бо он фикру андешаи футболие ки Рики Пуш дар академияи Барса ба воя расид, шояд барои ӯ беҳтар он хоҳад шуд ки агар ба Бетис равад. ба ҳар ҳол стили бозии Хетафе куллан дигар аст. бозии ин тим ба Атлетико шабоҳат дорад ки куллан зидди фалсафаи Ла-Масия мебошад. барои Рики Пуш айни ҳол аз ҳама муҳим вақти бозӣ аст. бо дарёфти он нимҳимоятгари ҷавон метавонад мавқеи худро дар футболи Испания пайдо кунад. собиқ номзад ба президентии Барса Тони Фрейша ба соли рӯзноманигорон ҷавоб гардонда қайд кард ки агар Барса атрофи трансфери Роналдо андеша кунад, бояд дар ҳамин шабу рӯз аз паси амалӣ кардани он шавад. дар ин ҳол хабар дода мешавад ки Барса дар равзанаи хариду фурӯши футболбозон ҳамлагарро ба сафи худ ҷалб карда нест. барои Барселона ҳамлагари мисли Криштиано лозим аст. гап сари шумораи зиёди голҳои ҳамлагари португалӣ меравад. новобаста ба ҷиҳатҳои манфии дигар иштирок накардан дар прессинг, барнагаштан ба хатти дифоъ, кӯмак накардан ба бозингарони хатти нимҳимоя ҳамлагари португалӣ яке аз ҳамлагарони бузургтарин ба ҳисоб меравад. ҳамакнун ӯ ба сирф ҳамлагар табдил ёфтааст ки метавонад аз дилхоҳ имконият истифода карда тӯбро бо чашмони пӯшида ба дарвозаи рақибон ворид кунад. аммо ҷиҳатҳои дигаре ҳастанд ки барои ин гузариш монеа эҷод мекунанд. сину соли ба ҷои рафта, музди маоши баланд аз зумраи онҳоянд. гузашта аз ин Роналдо легендаи Реал Мадрид ва рақиби асосии Месси мебошад. агар ҷиҳатҳои манфӣ ва мусбати ин трансферро дар мизон гузорем, хеле хуб ба чашм мерасад ки паҳлӯи баъди он барои дастаи каталонӣ ба маротиб бештаранд. худи Роналдо ҳам дар дастаи бозӣ кардан мехоҳад ки иштирокчии пайвастаи Лигаи Чемпионҳо бошад. Барселона ба ин категория ворид мешавад, аммо дастаи каталонӣ бо эҳтимоли зиёд дар рӯйхати он дастаҳое нест ки Роналдо бозӣ дар онҳоро дорад. ҳарчи ки нагӯем, Криштиано аз ҳамаи брейтвойтҳои олам беҳтар аст. ба ҳамин тавон дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.